با همه سلام دوستان، شما قرار دارد در کانال فوتبارودارون. دیروز در سانتیاگو برنابئو افسانه حقیقی رخ داد. شاید چنین حالت‌ها در فوتبال رخ داده باشند، اما خیلی کم. ریال کامبک باورنکردنی انجام داد، زیرا در لحظه‌های آخرین بازی در 2 دقیقه 2 گل زد و به فینال لیگ چمپیون‌ها راه یافت. اوید حادثه‌ای که در میدان رخ دادند، به فکرم خودتان الکی تماشا کردید و یا ابزاری بازی را الکی از اینترنت دیدید. از این خاطر سخن‌های سرمربی‌ها و بازیکنان را پس از بازی گوش می‌کنیم. این ویدیو با سرپرستی یک ساخته شد. رегистрация осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшовканори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама $500 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. бохти Ман-Сити пеш аз ҳама бохти Гвардиола аст. биёед гӯш кунем ки ӯ пас аз бозӣ чӣ гуфт. мо ба финал хело наздик будем, аммо дар натиҷа корамон омад накард. ҳамааш хело зуд рух дод. дар қисми аввал мо чандон хуб ҳунарнамоӣ накардем, вале мушкилиҳои ҷиддӣ надоштем. пас аз голи Марез мо беҳтар бозӣ кардем. мо бозии худро пайдо кардем ва бозигарон якдигарро хуб ҳис мекарданд. Реал ҳам он қадар ҳамлаҳо намекард ки мо азоб кашида бошем, вале дар анҷом ҳамаи бозигарони онҳо ба ҷаримагоҳи мо рафтанд. Родриго, Милитао, Винисиус, Бензема онҳо партофт мекарданду партофт мекарданд ва ҳамин тавр 2 гол заданд. мо бозии беҳтарини худро нишон надодем. ин полуфинал аст ва чунин ҳунарнамоӣ қобили қабул нест. бозигарони мо зери фишори хело калон қарор гирифтанд. футбол пешгӯинашаванда аст ва инро бояд қабул кунем. акнун бояд ҳамаи хатогиҳоямонро таҳлил карда дар мавсими нав боз баргардем. моро дар пеш 4 бозии дигар дар Англия интизор аст. Манчестер Сити ҳолам ғолиби лигаи чемпион шудааст, вале ман хушбахтам. мо корҳои бузургеро анҷом додем. ростӣ ба Гвардиола дили кас месӯзад. чандин бор ӯ хело наздик буд то ғолиби лигаи чемпион шавад, аммо бахташ омод намекунад. ин дар ҳолест ки Ман-Сити ҳайати хело хуб дорад. маҳз ҳамин чиз диққати Куртуаро ба худ ҷалб кард ва ӯ пас аз бозӣ бо як писханд сухан гуфт. мо дастаҳои сершумореро шикаст додем ки онҳо баҳри муваффақият дар лигаи чемпионҳо маблағи кайҳонӣ сарф карданд. он пайроҳае ки бо ғалабаҳои худ бар ПСЖ, Челси ва Ман-Сити мо пушти сар кардем, бо голҳои мо дар лаҳзаҳои охирон боз ҳам равшантару хотирмонтар гардид. ҳар дастае вақте ба финал мебарояд хоҳиши зиёди ғалаба кардан дорад. вақте ту аллакай 13 ҷоиза дорӣ, бояд 14-умашро ҳам рӯзе ба даст орӣ. агар Реал ба финал барояд, пас танҳо бо як мақсад аст, бо мақсади ғалаба кардан. як чизи оддиро ба хотир гиред, моро Реал Мадрид мегӯянд. пас аз он ки ҳисоб 2-1 шуд, Манчестер Сити аллакай шикаст хӯрда буд. бовар надоштам ки якбора 2 гол мезанем, зеро дар хати ҳамла бозигарони мо чандон хуб ҳунарнамоӣ намекарданд. аммо он голҳо, он лаҳзаҳо, он эҳсосотҳои мухлисон фаромӯшнашаванда мебошанд. Сити ҳам хело зуд ҳамаашро фаҳмид. албатта бозигарони онҳо аз тарс намеларзиданд, вале дарк мекарданд ки кори онҳо тамом шудааст. Куртуа дар ҳақиқат хело дағал сухан гуфт. ҳисоби умумии бозӣ 6-5 не, балки 7-5 аст, зеро голи охиронро маз Куртуа зад, яъне бо суханҳои худ. тавре ки медонед, дар финал рақиби Реал Мадрид дастаи Ливерпул аст. ин дастаҳо аллакай сеюм бор дар финал бо ҳам вомехӯранд. соли 1981 Мерсисайдҳо ғалаба карданд. соли 2018 бошад Реал Мадрид. инак лаҳзае омад ки онҳо боз хубозмоӣ кунанд. ҳисоби умумӣ 1-1. ба фикри шумо ин дафъа ки ғолиб меояд? ҳоло суханҳои Анчелотиро пас аз бозӣ гӯш мекунем. гуфта наметавонам ки мо ба чунин ғалабаҳо одат кардаем, аммо ин ҳодисае ки имрӯз рух дод, аллакай бо ПСЖ ва Челси ҳам рух дода буд. агар шумо пурсед ки ин чӣ тавр рух медиҳад, пас ҷавоб чунин аст. таърихи Реал Мадрид чунин мебошад. дар хуни мо тан надодан то охирон лаҳзаҳо ҷой дорад. ҳатто замоне ки гӯё мо имкониятҳои худро аз даст додаем, тамоми дунё фикр мекард ки бозӣ ба анҷом расидааст. маҳз ҳамин чиз ин бозиро зебо кард. голи Родриго ки пас аз он нафаси дуюми даста кушода шуд. дар чунин лаҳзаҳо каме бахту омад ҳам зарур мебошад. Манчестер Сити дастаи хело пурқувват аст ва мо бозии мушкилро паси сар кардем. ин чиз меҳнати хело ҳам калонро талаб мекунад. тағйиротҳо ба мо кӯмаки калон карданд. як ҳодисаи аҷибе рух дод. мо дастаҳоеро шикаст додем ки дар аввали мавсим фикр мекарданд ғолиби лигаи чемпионҳо мешаванд. ПСЖ, Челси, Манчестер Сити. ташаккур ба ҳамаи бозигарон ва мухлисони мо. хурсандам ки дар Париж зидди боз як рақиби пурқувват бозӣ мекунем, ҳарчанд ки ба ин аллакай одат кардаем. با همین تمام دوستان، اینا بودن فکر و عقیده بازیگران و سرمربی‌های هر دوی دسته. با شما بود کانال فوتباروداران و من بهروز زرتیکov. خیر تا برنامه‌های دیگر. موفق و پیروز باشید.